ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба мора чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехарӣ, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шуморо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор бошад, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафароғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешраи мост. лайкҳоро бизанед, подписияро фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. дӯстони азиз, ба касоне ки студенст ки билет дар кортон бошад, марҳамат ба компания Акай Далер муроҷиат кунед. компания ба бори аст, метавонед тариқи ватсапш муроҷиат кунед. дар номерҳои 7781 номерҳои ватсапшон дорад. сурат ва документҳоро равон кунед дар ватсап. иншоалло ки дар давоми 10 рӯз ба почта қади равонтон мекунанд бадро. марҳамат, ширкати Акай Далер дар хизмати мо. дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зиндаву сарбаланду хонаобод бошед. шербачаҳо имрӯз насиндеҷа боз як навори хонаҳои фурӯша бар шумо пешкаш кардааст. ҳатман лайк бизанед ва дар канал подписия кунед. хоб дӯстони азиз, аввалин хонаи фурӯшимо дар видеои имрӯза хонаи фурӯшӣ аст. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, гуфтагӯяд ки пеши парки Победа. хоб бардора 3 дар, яъне ки хона коробка гуфтагӯяд 3 сотиқ замина. нархи хонара 230 000 сомонӣ мегӯяд. боз муомила ҳам дорад. гуфтагӯяд ки дар наздикиш свет дорад ва кашидани дар кора амра, яъне ки света кашидани дар кора. дӯстони азиз, дар дарунаш банияи дуронӣ дорад ва ҳоҷатхона дорад. 4 тарафи хона маҳкам. марҳамат дӯстони азиз, касоне ки аз шаҳри Ваҳдат хонахар бошед, яъне ки хона бо коробка бодро, бо хилат мега ремонтш мекунӣ. ҳуҷҷатҳои хона ҳамаш 100% ва 230 000 сомонӣ. аз номи сомонаи мо Насим деҷа салом расонед. боз камтарагам савдо дорад. дӯстони азиз, номерҳои ватсаби соҳибхона монагай, марҳамат тариқи ватсап муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, ана дуюмин эълони мо хонаи фурӯшӣ аст. қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, деҳаи Пахтакор гуфтага бардоро. хоб 5 дар хонаҳай ва масоати хона 13 сотиқ заминаи. нархи хонара гуфтагӯяд ки занг бизанад. нархи хонара бо маслиҳат гуфтагӯяд. хоб дӯстони азиз, ана свет ҳам дорад. гуфтагӯяд ки ҳавзи 18 тонага дорад. дар наздикияш мактаби рақами 71 дорад ва метпунг магазинам дорад бардоро. касоне ки хонахар бошед, дӯстони азиз, бо диққат тамошо кунед. иншоалло ки маъқултон мешавад. касоне ки аз ноҳияи Ёвон хонахар бошед, марҳамат, ошхона, аловхона, ҳоҷатхона ҳам дорад барои зиндагӣ карданай. хона гуфтагӯяд ки ҷои хуб ва беҳтар мебошад. дар наздикияш дӯстони азиз, дата мактаб дорад. гуфтагӯяд ки мактаби яъне ки рақами 71 то синфи 4 хонда мешавад. метпунг магазинам дорад ва номерҳои ватсап ва номерҳои дастиш дар як номера бардоро. рақамҳои номери соҳибхона 558 00 18 30. 5 дар хонаи фасони хушрӯ дохтагӯяд. гуфтагӯяд ки Акай насиндаҷа илтимос наша бо маслиҳат бигӯ. марҳамат дӯстони азиз, касоне ки хонахар бошад, занг бизанед. аз номи сомонаи мо ҳатман салом расонед. дӯстони азиз, хонаи арзон кофтесем. марҳамат, Насим деҷа то охир тамошо кунед. иншоалло ки хонаи арзонам па шумо реклама кардесем. севмин эълони мо дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ аст. қарор дорад дар маҳаллаи Уртабӯз, ноҳияи Фархор, маҳаллаи Уртабӯз. дар хона бардоро бо хишти пухта бардоштагӯяд. як калидор дорад. гуфтагӯяд дар хона 6 сотиқ замина. дӯстони азиз, ва ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100% гуфтагӯяд. 100 метр устарак бардоро, яъне ки ана свет об ҳам дорад. мактаб, больница, магазин дорад дӯстони азиз ва яъне ки электрикиш, монтажи электрикиш светҳош кашидагӣ ҳастанд. ва 100 метр дуртарак, яъне ки бордоро об ҳам кашида мешавад. нархи
хонара 120,000 сомонӣ мега. касоне ки аз номи сомонаи мо гап занад муомилаи хуб ҳам дорад. дӯстони азиз, марҳамат, ноҳияи Фархода, дар хона 6 сотиқ заминаи. номерҳои ватсаби соҳиби хона 0399 хади марҳамат муроҷиат кунед. дӯстони азиз, бахила мекунем ба хотири насимдиҷа, ба хотири меҳнатҳои насимдиҷа ҳатман ятай лайка дареғ намедорем. лайка бепила бизанем ва дар канал подписатсия кунед. иншоалло ки ман бояр дорам аз ҳамаи канали ман ягон хонаи арзона худат мехарӣ. хоб дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, маҳаллаи Уртабуз, 3 дар хона ва 6 сотиқ заминай. гуфтагие ки банияи дарунӣ дорад, ҳолатиш беҳтарин, яъне ки 3 дар хонаи фасони хушро дохтагия. наша дастфарошни гуфтагия дӯстони азиз 220 боз камтаракам савдо дорад. марҳамат 987 69 50 00 хади метавонед дар тамос биред ва маълумоти аниқтарашон аз худи соҳибашон дастрас намоед. панҷумин эълони мо хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб ва калхози Шатал гуфтаги бародаро. ана 4 дар хонара бо симинблок бардоштагияи криша дорад ва яъне ки коробка бародаро. дароз часпондагия ҳаста бо симинблок бардоштагияи 5 сотиқ заминаи. нархи хонара 180,000 сомонӣ мега. рақамҳои соҳибхона 988 00 82 84. марҳамат, дар тамос бароед. ва дӯстони азиз, шашумин эълони мо хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар, маҳаллаи Гулистон гуфтагия бародаро. 3 дар хона 7 сотиқ заминай. ана 4 тарафи хона маҳкам кардагияй ва дарвоза ҳам часпондагия ҳаст. гуфтагия ки хона барои зиндагӣ кардан тайёра ҳама шароит дорад. нархи 295 бо савдо дорад. марҳамат, рақамҳо барои тамос 889 90 00 28 кади метавонед дар тамос биред ва маълумоти аниқтарашон аз худи соҳибашон дастрас намоед. дӯстони азиз, ба хотири меҳнатҳои мо ҳатман лайкҳоро мезанед ва дар канал подписатсия мекунем. агар шумо чунин хонаҳо дошта бошед ё ин ки ягон замин доред, марҳамат, дар ватсаби мо 911 32 43 44 дар ватсап роҳӣ кунед. иншоалло ки мо реклама карда хонаҳои шуморо фурӯхта медиҳем. раҳмат барои дастгирии беҳтаринтон. дӯстони азиз, ҳафтумин эълони мо хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Левакан, яъне ки Сарбанд, деҳаи Вахш гуфтагия бародаро. 4 дар хона дохтагия ва 4 сотиқ замина. нархи хонара 180,000 сомонӣ мега. хоб бародаро, яъне ки маълумот правдаги нест. касоне ки агар ҳамаи хона маъқул ношидаги бошад, ба рақамҳои 885 00 67 00 қадар метавонед дар тамос биред. ва бародаро, барои яъне ки нархи навора қимата ё ин ки арзона ҳамаша дар комментария бинависед. мо ҳаракат мекунем бо чӣ қадар ки шумо комментария бинависед ва лайк монед, подписатсия кунед, ҳаракат мекунем бо хонаи арзона реклама кардан барои шумо пешниҳод мекунем. ҳатман дӯстони азиз, ҳамин навор агар то охир тамошо карда бошад, дар комментария 500 плюс монед. раҳмат барои дастгирии беҳтаринтон. ҳаштумин эълони мо хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Норак. дар шаҳри Норак, яъне ки деҳаи Хуршедобод гуфтагия бародаро. дар хона нав сохтагия ва 6 сотиқ заминай. гуфтагия ки ҳудудош ҳамаш 100% банияи дарунӣ дорад. хоб, нарша 250,000 сомон мега. касоне ки халдор бошад, боз камтаракам савдо дорад. дӯстони азиз, фундаменти гирди атроф рехтагӣ аст ва маҳкам кардагӣ нестай. рақамҳо барои тамос 991 2981 қадар метавонед дар тамос биред ва маълумоти аниқтарашон аз худи соҳибашон дастрас намоед. хонаи навбатиамон қарор дорад дар Калхозобод, яъне ки ноҳияи Ҷалолиддини Балхида қарор дорад бародаро. тарафи Пятилетка гуфтагияй. 3 дар хонаҳай ва 8 сотиқ заминай. гуфтагия ки обиш, яъне ки об надорад.
ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. нархи хона 148000 сомон мегӯяд ки боз муомилаи хуб ҳам дорад бародаро. рақамҳои соҳибхона 38 11 19 64 қади метавонед дар тамос бароед ва маълумоти аниқтарашон аз худи соҳибашон дастрас намоед. дӯстони азиз, касоне ки аз ноҳияи рӯдакӣ хонахар бошед, марҳамат, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ, яъне ки тарафҳои Истиқлол 5 гуфтагиай птитса фабрика 4 дар хонаи дӯстони азиз ва 6 сотиқ заминаи нархи хонара 290,000 сомон мега. шаҳри Душанбе, ноҳияи рӯдакӣ, Истиқлол 5, тарафҳои птитса фабрика. Бардорад, яъне ки нашоти гирди атрофаш ё ин ки оби светаш ҳеҷ гуфтагӣ нестай, свет дошта будааст бардорад, нархаш 290 бо савдо дорад. рақамҳои соҳибхона 30 33 74 36 қади метавонед дар тамос бароед ва маълумоти аниқтарашон аз худашон дастрас намоед. ҳамун як лайк чӣ гуноҳ дошт ки дӯстони азиз шумо ҳам лайкҳоро намезанед? бахил намекунем, ҳатман лайкҳоро мезанем ва дар канал подписатсия мекунем. агар ту бихоҳӣ ки яъне ки хонаи арзон харидан, ҳатман дӯстони азиз подписатсия намоед. хонаи 11 нима дӯстони азиз хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар ноҳияи Ҷайҳун, яъне ки Хунсангир, ҷамоати Ваҳдат гуфтагиай, деҳаи Бозор 5 дар хонаи фасони хушуд охтагиай, 17 сотиқ замина, 4 тарафи хона маҳкам, чолёби ангур дорад, 17 сотиқ замин. нархи хонара 300,000 сомон мега. кухневу баняву ошхона, яъне ки ҳамаи чӣ дорад бародаро. ина марҳамат даруни хона дидесен, яъне ки барои зиндаги кардана тайёра гуфтагиай, ҳавз дорад барои об кашидан, яъне ки барои об овардан. рақамҳои соҳибхона 939 19 83 37 қади метавонед дар тамос бароед. ва дӯстони азиз, 12-мин эълони мо хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Хуросон, деҳаи Ҷавонӣ. хоб 3 дар хонаҳай 8 сотиқ заминаи нархи хонара 220,000 сомон мега. марҳамат, касоне ки агар яъне ки дар комментария ноҳияи Хуросон нависагӣ биден, аз ноҳияи Хуросон хонахар бошед, 4 тарафи хона, яъне ки гирди атрофи хона маҳкам кардагиай, дарвозаи хушрӯам часпондагӣ ҳаста. нархи 220, газхона, гараж ва ошхона ҳам дорад гуфтагиай. 220. рақамҳои ватсаби соҳибхона 002 22 88 29 қади марҳамат дар тамос бароед ва маълумоти аниқтарашон аз худи соҳибашон дастрас намоед. дӯстони азиз, раҳмат кардам барои дастгирии беҳтаринон. дар ҳамаҷо навори мо ба охир ҳастед. касоне ки агар ё ин ки мошин, хона, замин, квартира доред барои реклама кардан, марҳамат дар ватсаби мо роӣ кунед, дар ватсаби Насим ТЖ 911 32 43 44. дӯстони азиз, сурат ва маълумоти пурра шорӣ кунед, ҳаракат мекунед. дар навори оянда реклама кардан хонаҳои шуморо, заминҳои шуморо фурӯхта медиҳем. хуб дӯстон, дар паноҳи Аллоҳ бошед. худо нигаҳбон.